мардум нашунидам нагӯед, нафаҳмидам нагӯед. Маркази савдои Марьям дар шаҳри Ваҳдат дарҳои худро барои мизоҷон боз намуд. Маркази савдо ҳамарӯза аз соати 6:00 субҳ то соатҳои 12:00 шаб кору фаъолият мекунад. марҳамат карда қадам ранҷа намоед. мардуми Ваҳдат хушхабарат нигоҳ кунед. мағозаи Марьям кушода шуд дар маркази шаҳри Ваҳдат. ҳаранду фароғати шаҳри Ваҳдат кӯтен неҷа ҳукумат ҳай ису бозори боло ин мағозаи ашан тарафи даст чап Ваҳдат кӯтен тарафи даст чап ина чорчкаи тоҷикӣ якара шинохтед шинохтед дуани киёна шинохтед да питер ҳамбас мекарем кунду кас ини меакайда ҳамиҷа ҳамбас ҳозир мебирем нархи навошона ҳамаша мебинем тӯй дорӣ маърака дорӣ чи умуман чӣ маъракае дорӣ аввал нархҳоро як бор тамошо кун дигар ҷоҳо хати муқоиса кун адресҳо дар рӯи экран ба харидкунӣ биё. тоҷики мода ай ҳама чизи асосӣ ҳами ордай нигоҳ кун нархи ор 256 сомон орди дастархон орди байсад нархи пеш биёд нархиш 266 сомон нигоҳ кунед иними маърака дори чизе дори мебиёй инҷо ордои арзона гирифта мерини орди диюм гап нест 215 сомон буда бувар ки нархҳои беҳад арзон бо ина и бародармон ай аксия куниёи мо ёд гирифта аксия сар дода бе нархҳоро тамоми намуди шириниё обои ватанӣ нигоҳ кунед пештар биё нархҳои оборо нигоҳ кунед аз кола 10 сомон якним литра 9 сомон тӯй дори маърака дори мебиёй мегирӣ бо нархи тавиқати ҳисобш мекунам даиси боша ҳама намуди шириниё аста ина торто ягон дераждени хитай гудактай ҷиянтай мебиёй торти арзона мегирӣ бо айноми канали Исмоил Тоҷик гам меза иншаллоҳ арзон мешавад ниҷада йогурт сметана ина ҳама маҳсулоти ширӣ дар ин тараф бошад ҳасибот кетчуп ҳасиб майонез ҳамаш ҳаст ҳасибои арзон тоза бо сифат гӯшти арзон тоза бо сифат қасобиш қасоби хидмон ина қасоби питер да ҳамбас мекард кун нархи гӯшта ден 88 сум 88 сум бо ягон тӯи маъракадори хеле биёяд бо иншаллоҳ арзон меша агар бисёр гиранд бо айнон мо гавзана чӣ хеле меша ина ин истидан нигоҳ кунед тамоми намуди ана чӣ мегӯяд монда макарон лавша нашида грота ҳамаш ҳастад. Маркази савдои Марьям ҳама рӯза аз соатҳои 6:00 то соати 12 шаба кор мекунад. хона да бринҷ дар корай луби дар корай нахи дар корай наво дар корай ина қанд шакара нигоҳ кунед 1 килограмм шакар ин 2 кило аям 2 кило шакар 19 килош 9 сомон 70 дирам килош 9 сомон 70 дигар ҷо 12 сомон килои шакар 9 сомон 70 дирам луби сирхак луби сиёҳак мош ҳамаш ҳаст. хуб ин ҷои мағзи чағз ҷои нағза ҷои хидмон буда фақат амҷа мағзи чағз бас мекарам иҷарам ҳамин ҷои гиргирди ҳамин мағзи чағз ҳозир ҳамин ака мегардад. биёед нархҳои арзон дастрас тамоми намуди шириниё ҳаст иҷарам нишонте ҳамоми намуди шириниё ҳаст тӯю маърака дори чизе дори нарха просто ту тамошо кардан гир нархҳоро нишон додан гир ки мардум ҳамин пеш нархҳоро дидан гиранд иними нархи ниминоро нишонте нархи 65 сомон ҳамин чизеро ки сиёнка мекӣ нархоша нишонте. бародарои азиз маркази савдои Марьям ҳама рӯза аз соати 6 саҳар то соатҳои 12 шаба кор мекунад тӯй дори маърака дори чизе дори любое время хебиё зетахар бо нархи арзон
нархҳоро дар рӯи экран мондагиро мебинен, бо харидорӣ кунед.